ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, ҳама каса хубен. Имрӯз 4 майи соли 2025 сол шумо бошен дар канали Саудо ТВ навори хонаҳои фурӯширо тамошо кардастед. дӯстони азиз, баъно гуфтанамона барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунед. Дар ютуб, тиктоки, инстаграм рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем, фурӯхта битем. Бача азиз, ирӯза наворда заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон, аз ҷумла Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, Кӯлоб, Восе, хулас аз дигар гӯшаву канори Тоҷикистон ҳам ҳастай тамошо мекунем. Фақат ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ чӣ кор мекунем? Лайкҳоро мемонем дар ҳамин канал, пабратски подписатсия мекунем. Наворам аз сар мекунем то охира ногузаронда тамошо кунем. бачо ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз кишад тавсиятон метем, ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ёвон, Восе, Кӯлоб, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликӯл, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Тоҷикистон мерасонанд. Марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. ва дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ рӯйкардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй карданд, ки дар шаҳри Кӯлоб, дар сентри шаҳри Кӯлобай, кӯчаи Касирзода. ана ҷурае ма ки бошен 16 сотих замин дораву 7 дар хона дора. нигоҳ кунед ака, дар наздикии беморхонаи дил, беморхонаи чашм бо дар наздикиш 3 то мактаб ҳастай, бозори марказӣ наздикай мега бо хишт сохтагӣ 2 ошхона дорад. хуб, дукони сартарошӣ, магазин 2 то дар пеши хона, канализатсия, хуб, оби 24 соата. ғайр аз ин хона мега боз амин хона хулас об 24 соата дорад, боз оби ҳавлигиам беғарзи вай дорад. хонаҳо нормали ремонт. против хона мега боз як дуэтажа хона кардагем бо семинблок, ки ҳамида дохил мешавад. тамом ношуда, нопурра, оби 24 соата ваям дорад. техпаспорти ҳавлӣ 100%. таги хонаҳо 3 то подвал ҳастанд. хонаҳо ҳамашон заминош пол, вана дора, ҳоҷатхона, канализатсия дора. хулас канализатсияш ранги сексияй мега, обияй, заминӣ нестай. хоб 40 сол пеш хонаҳоро сохтагиян. нархи хона 1 миллион сомонӣ. хоб, дар 1 миллион сомонӣ 16 сотих замин, 7 дар хона, боз против хона мега 2 этажа хона ҳам кардагем, ба ҳамин хона дохил мешавад. ҳамин нархда касоне ки мехаред дар рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастида занг занед аз номи канали мо Саудо ТВ. дӯстон, марамат успед карда бигиренаш, лайкҳоро биҷиқен, дар ҳамин канали ма ҳозир подписатсия кунед, ки дер накунед. вақте ки ман видео кардам, SMS шуморо дӯстон автоматик меравад, ки Саудо ТВ хонаҳои арзон навор кард, тамошо ки бача. хулас 1 миллион сомонӣ. маълумоти пурра оиди хона дасти WhatsApp да занг бизанед. ана ки лайкҳоро монена, квартира дима тамошо кунед. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшие ки хоҳиш кардем. квартираи фурӯшӣ рӯй карданд, ки дар шаҳри Ваҳдат, назди бозори Гулистон. анаи квартира дар соколни этажай, духонагаҳай дӯстон, духонага бо нархи 170 000 сомонӣ. хонаҳо бо кирпичи пухта перегородка кардагиян. баландии хонаҳо 3 метр, об ва свет дорад. бо канализатсия шаҳрӣ пайваст мебошанд. техпаспорт дорад. шаҳри Ваҳдат, назди бозори Гулистон, соколни этаж,
173 та 0 нархш ду хонага марамад аз номи канали мо Саудо ТВ ҳами шахсият да занг бизанен. ва дӯстон дар ҳами интернет баъди навори мо нафаре ки хонафурӯш ҳастанд шумо да може занг зана ки ман хонаи тара мехарам и хеле хеле залог парто ҳар каса бовар накунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. анаи хона 140 000 сумаи бача успед ки бигираш. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи уртабӯзи Ганҷрез. 235 сотиқ замин масоҳат, ду дар хона, 140 000 нарх успед ки се рақам гузоштем, дута ватсап, якта дастӣ, боз муомила дора, 140 савдош мекунанд. калидор, баня дора, ҳоҷатхона дора, об свет дора, наздикиштан мактаб дора, аптека дора, ҳуҷҷат ҳама 100% мега. хулоси гапам хеле гапо лайко рамонена хонара барен срочно бихаренаш. 140 000 сомонӣ дар деҳаи Ганҷрези шаҳри Ҳисори маҳаллаи Уртабӯз. дӯстон азиз, баъдан ҳами навор ки маъқул шида бошад нависен ки Саудо ТВ наворотон маъқул шид. баъд ҳами пабратски бовар кунен ҳами ҳар як наворе ки мекунем мо 2 соат 3 соат ҳатто аз 3 соат зиёдам рӯзое мешавад вақтмона сарф мекунем барои як навори 16-17 минута. не ки мардуми худмон ҳам мардуме ҳастем ки меҳнатора қадрдонӣ намекунем. хушбаҳоли нафарое ки ҳами як лайкҳои бепил худша мегузораву наворои моро чикор мекуна қадр мекунаву дастгирии мо мекуна, дастгирии Саудо ТВ мекуна. оиди хона дӯстон худотон бо занг бизанен. баъдан ҳаракат кан навор ки кадем хонаҳои арзонтар мемонем. ҳами чӣ хонае мебинен чем хонаҳои дигар арзонтарошае. айда қиматша мақсад, айда арзонша мақсад, агар биёем мемонем. не ки дӯстон ито дар ҳаму таги комментария бо менависонанд ки бародари хеле хонаҳоро аз куҷо шумо меёвен. хеле хонаҳоро роимон мекунанд дӯстон. видеонавор мекунем монтаж карда дар ютуб канали Саудо ТВ мегзорем ва шумо чикор мекунед тамошо мекунед. ака дигаро да кор надорем, не ки худмонам хеле кор мекунем. системаи фурӯши хона, замин, мошин, квартира. мегзарем ба чормин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи восе. ҳами бовар кунед ҳар як хонаҳои роӣ мекуна дам мегирам. не ки арзон роӣ мекунанд ки ҳами тамошобинои канали Саудо ТВ чикор куна роҳат када тамошо куна. ай кор мияна болои койкада баракӣ зада навори Саудо ТВ тамошо мекуна. шеринар хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восе, ҷамоати Гулистон, деҳаи Файзобод. 6 сотиқаҳай, 3 хонагаҳай, 250 000 мегаи бача. шумо просто дохили хонаро тамошо кунед чӣ хелай. баъдан 6 сотиқа 3 хона бо калидорш, баракам дора, баня, кухни, аловхона дора, ҳоҷатхона дора. 2 хона 6 ба 3 я тайгаш боша мега 7 ба 3 ҳай. хуб ана ҳами ҳолат соседо ҳама уже зиндагӣ доранд. деҳаи Файзободи ноҳияи восеи ҷамоати Гулистон. анаи рақамҳои ватсапе ки мегзорем оиди ҳами хона ахираш 29 30. нафарои хонахаро худотон метонен занг бизанену васия кунед.
ва дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хонаро дар кадом канале боша реклама кардиян савдо нашидай. баъд канали моро тавсия доданд ки канали Саудо ТВ хонаҳоро бисёр савдо мекунад. реска мо дар гузаштан. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Фархор маҳаллаи Уртабуз. нигоҳ кунед ҳама Уртабуз дар Фархор ҳам будай, дар Ҳисор ҳам будай. ака ай Ҳисор номи пештараш Ганҷрез дастай ё Козирашай. хулас ҳам хеле 6 сотих замина 2 дар хона дора плюс бо калидоруш абача 105,000 кадан. нигоҳ кунед у 120,000 бовар накунед, инҷа 105,000 хидм арзониш кардам барои шуморо. болои заправкаҳо мега хона якум хонаш 4:2, дуюм хонаш 5:3. хуб мактаб наздик, мошинбозор наздикай ва районам наздикӣ мондай. мега монтаж свет кадагиай, як хонаш стяжка кадагӣ, шкатур дора, тирезаҳо хуб тиреза дора, ҳуҷҷато 100%, об калоде 100 метр дурай. мега абача 105,000 аз номи канали Саудо ТВ занг зан. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ дар Душанбе буда. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Меҳргон кӯчаи Сурхоб 6 сотих заминаю 2 дар хонаҳай. анаи хонара нархша мегум талхатон мекафа. нигоҳ куненда 1 миллион сум зиёдай. $100,000 $100,000 ай бача. пушти бозори Меҳргон 4 хона, яъне ки общи мақсад қайд кардан 4 хона, 2 та зал, 2 та игаш мақсад низал бигем хата намекунем. хонаи майда хоб 6 сотихаву 4 хонага 2 та қайд кардан общи 4 та. хоб ҳама чизи хона мега детогиай, документо 100%, ҳуҷҷат дора, об светш боша, дои миҳай $100,000 боз муомила дора. пушти бозори Меҳргони шаҳри Душанбе кӯчаи Сурхоб. боз маълумоти пурра саволҳои иловагӣ дар WhatsApp-шон 6701 занг мезанем, маслиҳат мекунем, мегирем. ана ака лайкорамонин дӯстон дар канали маҳози подписатсия кунем, хирсан шамо дар амо комментария нависен аз куҷо аз кадом территорияҳо хона навор кунем. баъд аз рӯи комментотон худо хоҳад ҳаракат мекунем навороро пешниҳод бикунем. нафаре ки хонаҳотонро рӯй мекунен видеонавор када рӯй кунен рангам яко хашру видеонавор шава. ма дар амо Instagram, TikTok ҳам хемо намуш ки дар оҷа талаботи хонаҳо бисёрай. ва мегзарем ба ҳафтумин замини фурӯшӣ. абача заминам рӯй кардане. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи восеъ кӯчаи Умари Хайём 4 сотих замин 185,000 сомонӣ ҳай. ноҳияи восеъ кӯчаи Умари Хайём. WhatsApp шонда метонен занг бизанен дӯстон. фундамент рехтагӣ тайёр барои хонаҳо, ҳезумхона, алоохонаҳо рехтагӣ тайёр акай. документо 100%, ҳуҷҷат дора. ба доллар $25,900, $100 кам $26,000. 185,000 бетонора бинед чӣ хел хушрӯ рехтагӣ, бетонаи баланд. барои чӣ? барои хонаҳо, ҳезумхона, алоохона, анҷумхона, ҳоҷатхона, кухни баня, документо садай. хулас WhatsApp да ҳозир занг бизанем бачаи азиз. ва мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ имрӯза. ай Россия хонам рӯи кардане бача. хонаҳои Россияро савдо кистем, бовар мекунен. тоҷикистонам буд кардем, Россия гузаштем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Федератсияи Русия, шаҳри Екатеринбург 15 сотихай, 4 комната, 181 метри квадратиай. дар Тоҷикистон 81 квадрата 4 хона кистане ки анаи 4 хонаи Россия худаш 181 квадрат. нарх 8,700,000 рубл. ба сумми тоҷикӣ муқоисаш кунем бирорем итока. хона мега бо ҳама шароитош, документо 100%, об свет плюс гази доимӣ
алиш мешава бо квартира дар Душанбе боша. агар дар территорияи аэропорт боша бо хубаи ватсап монда занг бизанен 8 миллион 700 000 рубл марама дӯст битинен. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 189 000 сомонӣ ай дӯстон, 38 квадрат ай. беҳад квартира удобни ғалти нигоҳ кунен. ноҳияи рӯдаки Ленинградский фабрика якхонагаи 38 квадрата цоколни этаж 189 000 сомонӣ. барои маълумоти бештар саволҳои иловагӣ оиди нарх навои хонаҳо боз дасти ватсап номерои соҳиби мулкам мегзорем, занг мезанен. документ дора ремонт замонавӣ наздикишта мактаб коллеҷ ба $17,100 боз савдо мешавад ба сумми тоҷикӣ 189 000 сомонӣ. марама дӯстон занг занен бигирен шав. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшии мурзамон, хонаи ахирон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдаки Ленский район фабрика Ленинград. ду хона 48 квадратный метр, 8 этаж 230 000 сум. ватсап дастӣ мегзорем, занг мезанен. документ дора ремонт коробка наздикишта коллеҷ мактаб ба $25,400 ба сумми тоҷикӣ 230 000 сомонӣ. дӯстон марамат боз маълумот пираша ака қати чахчах кунем бигирен. баъдан дӯстон қисмати аслии кор ҳамин наворое мекунем. баъри шумо лайко беҳади бад камай чӣ хеле ки дастгирӣ чота кам шидестай наворои зур бисёр шидестаю. хулас чизе боша рӯй кунем, рекламагузорӣ кунем, баъри тамошобино хонахаро пешо кунем. зинда бошем. майли сохай.